ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо оиди маросими рӯбарӯи Лоиқ Раҷабов ва Эстебан Рибович видео пешкаш мекунем. аз шумо танҳо як хоҳиш, лайқати моро дастгирӣ кунед, зеро дар дили шаб мо баҳри шумо кӯшиш мекунем. ҳама меҳнатҳои мо баҳри шумост. сараввал оғоз мекунем аз маросими вазнкашии ҷанговарон. панҷаи ягуар Лоиқ Раҷабов дар болои тарозу 70-53 кг вазнро нишон дод. Эстебан рақиби Лоиқ низ дар болои тарозу 70-76 кг вазнро нишон дод. муҳорибат дар ҳоли баргузоршавӣ қарор дорад. пас аз он маросими рӯбарӯи ҷанговарон баргузор гардид ва Лоиқ Раҷабов аввалин шуда ба саҳнаи MMA Гранд баромад. беҳтарин барандаи UFC Ҷо Роган вазни расмии Лоиқро гуфт. баъд аз он рақиби Лоиқ Эстебан ба саҳна баромад. дӯстон, як чизро қайд кардан мехостам, ки албатта дар ҳама ҷо хатогӣ мешавад ва дар UFC низ хатогӣ рух дод. Ҷо Роган бар ҷои ному насаби Лоиқро гирифтан, ному насаби Эстебан Рибовичро дар вақти баромадани Лоиқ гуфт. хайр, ҳеҷ гапе не, ин хел мешавад, аммо дафъаи дигар мо тоҷикон ин ҳолатро намебахшем. дӯстон, маълумот оиди аз куҷо тамошо кардани муҳорибаи Лоиқ ва дигар ҷангҳо дар видеоролики навбатӣ ки фардо пешкашатон мегардад метавонед тамошо кунед. бо ҳамин тамом, лайкҳои худро баҳри заҳматҳои мо дареғ надоред. ташаккур ки бо мо ҳастед. пайгири хабарҳои мо бошед. вақти нокаутиҷӣ фаро расид.